дар масъаи давлатии коллеҷи тиббии шаҳри Турсунзода бахшида ба рӯзи Президент ва иҷлосаи 16-уми шӯрои олӣ ки тақдири ояндаи дурахшони Тоҷикистонро ҳал намудааст, Чорабини идона доир гардид. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Турсунзода ва роҳбарияти муассиса зимни табрикоти хеш қайд намуданд ки мо тоҷикон ки тарихан миллати фарҳангсозу сулҳпарвар ҳастем, зиндагии осоишта, тарзи ҳаёти озоду ором ва меҳнати созандаю бунёдкорона мақсаду мароми ҳамешагии худ ҳисобида ба сӯи ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқ бунёд ва дунявӣ пеш меравем. шубҳае нест ки мо ба ин мақсади олии худ, яъне бунёди ҷомеаи озод, ватани обод ва давлати пешрафта ҳатман мерасем ва дар ҷомеаи мутамаддин мақоми арзандаи худро ишғол менамоем. фарҳанги сулҳи тоҷикон ва сулҳу суботи имрӯзаи Тоҷикистон ифодагари орзуву ормон ва нияту мақсадҳои наҷиби мардуми шарифи кишварамон буда, он чун дастоварди истиқлолияти мо дар арсаи ҷаҳонӣ шӯҳрат ёфтааст. таҷрибаи сулҳофари тоҷиконро тамоми созмонҳои байналмилалӣ ҳамчун падидаи нодири ҳаёт эътироф карда, дар кишварҳои гирифтори муқовимати шаҳрвандӣ дар ҷаҳон мавриди омӯзишу истифода қарор медиҳанд. аз ин рӯ ҳар шаҳрванди бонангу номусро мебояд хоки муқаддаси ватанро пок нигоҳ дошта, ба қадри арзишҳои волои ба даст омада ватану якдилӣ ва сулҳу суботи кишвар бирасад. сарҷамъ намудани миллати тоҷик барои барқарорсозии сулҳу ваҳдат дар ҷумҳурии Тоҷикистон камари ҳиммат бастанд. имрӯз дар тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон ин сана бо як шукӯҳу шаҳомати хоса, бо як ифтихори миллӣ таҷлил мегардад. дар шаҳри Турсунзода низ ин санаро бо ифтихор, бо як ифтихори ватандӯстӣ таҷлил намуданд. бевосита дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Турсунзода низ коллективи омӯзгорон ва донишҷӯён ин санаро бисёр бо як шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн гирифта истоданд ва барои ҳар як фарзанд, ҳар як миллати тоҷик боиси ифтихор аст ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон сулҳу салоҳ, истиқлолияти миллӣ, ваҳдати миллӣ пояндоз аст ки ин маҳз хизматҳои шабонарӯзии фарзанди фарзонаи миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. дар чорабинии фарҳангию фароғатӣ барномаи театркунандашудаи донишҷӯёни коллеҷи тиббӣ ки аз шеъру тарона, рақсҳои ҷолиб, суруду мусиқии дилнавоз ва саҳнаҳои тамошобоб иборат буд, писанди ҳамагон гашт.